дафъаи боз як соли нав истодем. Албатта дар ин лаҳзаҳо ҳар як инсон барои худ савол медиҳад ки соли демак тай шуда чӣ хел гузашт. Шукри худованд кунем ки нисбати дигар солҳо соли 2021 соли пурсамар шуд, соли бахту саодат, соли осоиштавию тинҷӣ шуд ва умедворем ки соли 2022 низ бо муваффақату бо албатта самаранокии худ дар таърих ва албатта дар дилу дидаҳои мо мемонад. аз фурсат истифода бурда аз номи ҷамоаи таҳририяти рӯзномаи овози Самарқанд, умуман аз номи тамоми демак эҷодкорҳои Самарқанд шумо азизонро, тамоми мардуми дунёро аз ҷумла албатта халқамонро бо фарорасии соли нав аз таҳти дил табрик мекунам, таҳният мегӯям ва бигузор соли нав соли бахт шавад, соли саодатмандӣ шавад. албатта Ӯзбекистони соҳибистиқлол боз ҳам аз ин зиёд муваффақиятҳоро соҳиб шавад мегӯем ва мехоҳем ки дар ҳар як хонадони мо фақат хушӣ шавад, хурсандӣ шавад. чӣ хеле ки имрӯз дастурхони мо пур аз нозу неъмат аст, албатта дастурхони маънавии мо низ манам хеле як бо нозу неъматҳои ба худ хосаш албатта мову шуморо боз ҳам хурсандтар намояд, мамнунтар намояд. бори дигар соли наватон муборак шавад.